хулосаи муҳим оиди рукнҳо ва шартҳои никоҳ ва шартҳои вали савол рукнҳо ва шартҳои ақди никоҳ кадомхоянд ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор рукнҳои ақди никоҳ дар ислом сетоянд рукн дар назди олимон ба маънои фарз аст яъне агар яке аз рукнҳо иҷро нашавад никоҳ дуруст ҳисоб намешавад аввал зану шавҳар аз айбҳои манъкунандаҳои никоҳ эмин бошанд ба монанди маҳрам будан аз рӯи насаб он касоне ки мувофиқи таълимоти ислом аз сабаби хешовандии наздик доштанашон бо ҳамдигар издивоҷ карда наметавонанд ё маҳрам будан аз рӯи ширхорагӣ яъне он касоне ки аз як модар шир хӯрданд гарчанде ки ин модар مادر نسبی آنان نباشد یا اینکه مرد کافر است و زن مسلمان موافق تعلیمات اسلام مرد کافر با زن مسلمان ازدواج کرده نمیتوانند و امثال آن اگر یکی از عیب ها در نکاح وجود داشته باشد نکاح در روز حساب نمیشود دوم گفته شدن کلمه سپاریدم دادم و غیر از طرفی ولی یا از آن کسی که ولی را نایبی میکند مثلا به شوهر شونده میگوید که фалон духтар зани туст ва ба монанди он севум никоҳро қабул кардан ин суханест ки аз ҷониби шавҳаршаванда ва ё касе ки ӯро ноҳибӣ мекунад содир мешавад масалан мегӯяд ки қабул кардам ва ба монанди он аммо шартҳои дурусти никоҳ инҳоянд шарт низ монанди рукн аст яъне агар яке аз ин шартҳо иҷро накардад никоҳ дуруст ҳисоб намешавад лекин байни рукну шарт фарқи дақиқест шарт пеш аз шурӯъ кардани никоҳ бояд иҷро шуда бошад аммо рукн бошад баъди шурӯъ кардани он иҷро шуданаш зарур аст аввал муайян кардани зану шавҳар бо ишора ваё бо номҳояшон ё сифаташон дуввум розигии зану шавҳар ба якдигар зеро паонбар сол лл ал васаам фармуданд зани бева занест ки як маротиба шавҳар карда ҷудо шудааст ва ё шавҳар вафот кардааст ба никоҳ дода намешавад то он даме ки бо ӯ машварат карда нашавад яъне бо ӯ машварат карда мешавад ва бояд сароҳатан фикри худро баён кунад ва духтари бокира ба никоҳ дода намешавад то он даме ки аз ӯ иҷозат пурсида нашавад яъне то он даме ки ба воситаи он сухан ё сукут розигии худро баён накунад гуфтанд эй расули аллоҳ иҷозати духтари бокира чӣ гуна аст зеро ӯ шар медорад расулулло соли ал али всалам фармуданд ки ин ки сукут кунад ҳадис бо ривояти имом бухорӣ севум бояд барои зан валияш ақд намояд зеро алло субан ватаоло валиёнро дар қуръон хитоб карда мегӯяд занони беваро шавҳар диҳед сураи нур ояи 32 инчунин пайомбар с л ли всаам фармуданд ҳар зане ки бе иҷозати валияш издивоҷ кардааст никоҳаш ботил аст никоҳаш ботил аст никоҳаш ботил аст ҳадис бо ривояти имомтирмизӣ ва дигарон ҳадиси саҳи чаҳорум шоҳидӣ дар ақди никоҳ зеро пайонбар с л и всаам фармуданд никоҳ бевали ва ду шоҳид дуруст намегардад ҳадис бо ривояти имом табаронӣ инчунин дар китоби саҳеҳулҷомеъ зикр шудааст илова аз он чи гузашт эълону ошкор кардани никоҳ дар шариат таъкид карда шудааст зеро пайомбар с всм фармуданд никоҳро эълон кунед ҳади бо ривояти имом аҳмад аммо шартҳои вали бошад инҳоянд вали яъне тарбиякунанда нигоибонкунанда کسی که مسئول نگاه بین باشد ولی در نکاح تنها برای زن یا دختر ضرور است برای یک زن یک چند ولی وجود دارد که ترتیب آنان در پایان ذکر خواهد شد یکم داشتن عقل یعنی شخص دیوانه ولی کسی شده نمیتواند دوم بالغ بودن سوم آزاد بودن یعنی بنده یا غلام ولی شده نمیتواند چهارم یک دینی ولی زن و خود زن هر دو در یک دین بودنشان شرط است شخص کافر نمی تواند به مسلمان و مسلمان زن ولی شود و این چون مسلمان است به کافر و کافر زن ولی شده نمیتواند. تواند اما ولی شدن یک کافر به کافر دیگر گر چند دینشون گناگون هم باشد جایز است مرتد کسی که از دینش بر است به کسی ولی شده نمیتواند. پنجم عادل بودن اینجا به معنای فاسق نبودن است این در نزدی بعض آلمان شرط است، اما در نزدی بعضی دیگر عدالت ظاهری کافی است. بعضی دیگر گفتند که است که ولی شوهر خوب مناسب را به در زیر مسئولیتش بوده انتخاب کرده تواند. ششم مرد بودند، یعنی ولی باید مرد باشد. زیرا پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند، زن زنی دیگر را به ازدواج داده نمی تواند و این شنین زن خود را نیز به ازدواج داده نمی تواند، зеро занони зинокор худро ба издивоҷ медиҳанд ҳадис бо ривояти ибни моҷа ҳадиси саҳи ҳафтум рушд яъне доштани маърифати кофӣ барои фаҳмидани тавоноии моливу ҷисмонии шавҳаршаванда ва инчунин донистани фоидаву зарарҳои никоҳ валиён дар назди фуқаҳо яъне олимои фиқҳ тартиби муайян доранд мувофиқи он тартибот ҷоиз нест ки як вали ҷои валии дигарро дар ҳолати ҳозир будан ва ё бо он вали мутобиқат кардани шартҳои дарболозикшуда ҷойи валии аввалро гирад аз ин хотир аввалин вали барои зан падараш аст дуввум касест ки падараш ба ҷои худ вали шуданро ба ӯ васият кардааст сипас падаркалонаш аз тарафи падараш ва инчунин падаркалонҳояш аз тарафи падар баъдан писараш яъне писари он зан сипас писарону наберагони писараш ҳамин гуна то ба поён баъди онон бародари шақиқаш яъне бародаре ки падару модараш як аст сипас бародарони падариаш баъдан фарзандони бародарони шақиқаш ва фарзандони бародари падариаш сипас амаки шақиқаш баъд амаки падариаш сипас фарзандони ин амакҳо баъди ҳамаи инҳо хешовандони наздиктарин ин зан аз рӯи насаб дар асаба ба монанди мерос наздиктарини онон ба пеш гузошта мешавад дар охир зане ки ягон валиеро аз хешовандонашон дарёфт накард подшоҳи мусалмонон ё намояндаи подшоҳ ба монанди қозӣ валии ӯ хоҳад шуд алло таъоло донотар аст